Салому алейкум, ҳамватанони азиз. Умедворам ки хубу бардам бошед. Ҳамватанони азиз, чӣ хеле ки дар расм мебинед, ин бародар шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон тоҷик ҳастанд. Номашон Зоҳир Шоҳ. Боз мана як сурати дигар доранд. Дӯстои азиз, фарзанди ин кас ба мо ҳар рӯз менависанд. Рости падари худро интизор ҳастанд. Инҳо 5 бародар, хато накунам, 5 бародар падари худро ҷустуҷӯй доранд. номи ин падарашон Зоҳир Шоҳ, таваллудашон 1958 аз шаҳри Бохтар, охирин бор дар шаҳри Екатеринбург диданд ин бародарро соли 2014. баъд аз соли 2014 ягон хату хабар нест. номерои фарзандашон +7951 785 64 24. инчунин ватсапашон ҳаст +992 91 580 0095. бародари азиз, илтимоси бародарӣ ҳамин наворро падилиса кунед. шояд иншоалло падари ин шахсият дар қайди ҳаёт бошанд. дуогӯ бошем ки ин кас зинда бошанд. шояд як рӯз не як рӯз ба хона бармегарданд иншоалло. дӯстои азиз, наворро падилиса кунед. як бор дигар дӯстои азиз, салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанони азиз. умедворам ки хубу бардам бошед. иншоалло мо низ хуб ҳастем. дуогӯи мо бошед, дуогӯи ҳамватанон, дуогӯи ғарибо, муҳоҷиро бошед, дуогӯи ватан модар бошед. ҳамеша дар фикри якдигар бошем, ҳамеша дар фикри ободии ватан бошем. ва дӯстои азиз, чӣ хеле ки наворро дида омадед, ростӣ фарзандон интизори падар ҳастанд. интизори хело вазбин аст. дӯстои азиз, тағои Зоҳир Шоҳ аз соли 2014 бозо нопадид шудаанд. мана ҳисоб кунем 8 сол мешавад. дӯстои азиз, ягон хабаре нест. агар иҷозат бошад ҳамин наворро падилиса кунед. имо ба ватсап группаҳо ба иншоалло шояд дуо мекунем ки зинда бошанд. тағои Зоҳир Шоҳ ба хонашон баргарданд. дӯстои азиз, хело вазбин аст як шахси наздика гум кардан. дуо кунем ки ҳеҷ кас гум нашавад. дуо кунем ки ҳама ба ватан соқу саломат баргарданд. дӯстои азиз, бо фарзандонашон суҳбат кардем. хело ғамгин шудам. рости фарзандон 5 фарзанд доранд. ҳама интизор, ҳамсарашон интизор. тағои Зоҳир Шоҳ агар моро мебинед, як занги телефонӣ кунед ва дар фикри фарзандон бошед. ба хона баргардед. шуморо дар хона фарзандон интизор. дӯстои азиз, мо дар шаҳри Екатеринбург авиакасаи худро дорем. прописка мемонем. ҷои хоб ҳаст, хостел. дӯстои азиз, касое ки метавонанд мақсад як моҳ зиндагӣ кунанд, 4000 4500 арзон мекунем. иншоалло моҳи рамазон ба прописка мемонем. номерои ман дар зери навор мешавад. занги шуморо интизор ҳастем. иншоалло билетҳои арзон ҳар як сол, 1.5 сол, 2 сол шавад. агар илоҷаш бошад, ҳар 6 моҳ билет гирифта рафтан гиред. билет аз канали мо, аз авиакаси мо арзон аст иншоалло. салому алейкум.